маросими ҷоизаспории чемпионати Тоҷикистон миёни футболбозони то 18 сола дар толори Истиқлолбари шаҳри Душанбе бо иштироки дастаҳои холӣ мураббиён ва роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон баргузор гардид. Сараввал роҳбари Лигаи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон Ҳувайдо Давлатбеков ва футболбозони беҳтарин аз дастаҳои Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон хатлон ва барқчӣ ҷоизаҳои махсус тақдим намуд. Мураббии беҳтарини мусобиқа аз дастаи Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон ва яке аз чеҳраҳои намоёни футболи тоҷик Аҳлиддин Турдиев дониста шуд. Беҳтарин бозингар Алиҷони Айнӣ аз тими Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон гардид. Алиҷони Айнӣ ҳамчунин узви мунтахаби то 16 солаи кишвар ба ҳисоб меравад. Беҳтарин нишонзан Абдуфаттоҳ Худоидодзода дониста шуд. ва барандагони нишонҳои биринҷии чемпионат дар соли 2019 дастаи барқчии шаҳри Ҳисор котиби генералии Федератсияи футболи Тоҷикистон Давлатмал Исломов медалҳоро супурд. медалҳои нуқраро ба тими хатлони шаҳри Бохтар ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Урунов тақдим кард. тими Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон дар чемпионати кишвар миёни футболбозони то 18 сола ягона дастае ба ҳисоб мерафт ки ҳайаташ аз бозингарони то 16 сола таркиб ёфта буд, соҳиби нишонҳои тилло гардиданд. медалҳоро ба қаҳрамони мусобиқа ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Дилшод Ҷураев супурд. ёдовар мешавем ки футболбозони дастаи Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон мунтахаби то 16 солаи мамлакат мебошанд. чемпионат бисёр шавқовар буд, бисёр хуб гузашт. аз ҳама тарафа тимо тайёрӣ хуб дида буданд. ӯ дастҳое ки дар ин мусобиқа иштирок карданд бисёр тайёрии хуб дида буданд. барои вай мусобиқа хело хуб гузашт ва мо дар оянда мехоҳем ки ҳамхели мусобиқа бисёртар шавад, ки барое ки бачаҳои мо як ҳиссиёти баланд ва як маҳорати баландшон пешравишон бо хубтар мешавад. аввалан мехостам миннатдории худро ба раиси Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва ба тамоми кормандони Федератсияи футболи Тоҷикистон аз номи тамоми бозингарони ҳайатамон ва хусусан аз номи мураббии худ Аҳлиддин Турдиев миннатдории худро ба тамоми кормандони Федератсияи футболи Тоҷикистон расонидаам, ки чунин маҳфилҳо ва чунин ҷоизаспориҳоро барои мо ташкил менамоянд ва мо боз ҳам ба худ як рӯҳияи зиёдӣ мегирем. ва ин ҷоизае ки имрӯз гирифтам, ин ҷоиза на танҳо аз ман, ин ҷоиза аз тамоми бозингарон ва ҳайати дастаамон мебошад ва мехостам ин ҷоизаро ба модари худ бахшам.